Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали ма. Имрӯзангина наворда духтаро ма шумода основной дар бораи программаи пиндодо маълумот бисёртар медиҳем ва навора то охира тамошо кунед. Лайку комментариётона фаромӯш накунед духтаро. Чӣ қадар лайку комментария мекунед, ма барои шумо вай ҳаракат мекунем бо бисёртар маълумот дар бораи ҳамин программаи пиндодо вай кунамтона пешкаш кунам. خب در شورتس باشد دخترها کدومتون که در کامنتاری سوال می‌نویسونین کدام سوالاتون که بسیار شد شورتس обязательно тамошо کنید در اونجا ما کامنتاریاتون جواب می‌گردونم دوستان عزیز. Ана ин программаи пиндодо вай духтаро хато накунед. Вот именно ами дилакдор 618 нависондагӣ медароем дохили ами программа нигоҳ кунед. Камакак дар бораи программа маълумот барои шумо. Именно нигоҳ кунед. Мана иҷа профилай духтаро диден ай тарафи рост якм круглый и дута чишмак дора ин профилай ма ҳозир профил дромадем духтаро. Так дар иҷа ма бор заказ кардагим мана 24 штук ва 21 донаи дигар борум уже складдай бигем ки хитой биромадаги уже тарафи Москва омадестанд. Ана мана ин духтаро корзина ҳай вақте ки дилак зер мекунен борда ҳозир нишон медиҳам вот медароем либосакда ва дар инҷо нигоҳ кунед дилак истодай. Так ана ҳамин дилака сирхақ мекунем ва ақиб меравем нигоҳ кунед медароем вот именно ҳамин корзинада вот диден дар корзина ма бисёр чиз добавид кардагим. Вот вақте ки бисёр харид кардани бошен агар дар иҷа сирхака зер мекунед вақте ки сирхака зер карден вот диден именно болои борда айсарина нишонтонтим вот нигоҳ кунед мана ҳаминҷара зер мекунен вақте ки зер мекунен медароем дар иҷа уже расветкош мебурояд именно барои худтон дар кориша интихоб мекунед. Так посмотрим мисол сериша бигирем ина ва размери L ва духтаро нигоҳ кунед мана ин поёнда сирхакай диден ана ҳамура зер мекунед. Вот мо уже якташа ина галочка ҳастай якта чиза корзинада добавид кардем инаи ҳозир тангара нигоҳ кунед ина инҷара зер мекунем уже дуташид поёне дидестен нархотон корзинада ҷамъ шидесай мисол ҳамин хел чизора интихоб мекунен ҳамаша и мана инҷа сирхакай так вот ана ҳамира зер мекунен як бора якчанд бортона яъне якчанд товара оплатить мекунен. خب анака мисол ман ҳозир бор харид кардани нестам так қафо меравем ва дальше нигоҳ мекунем. мана ин духтаро кошелёки пиндодовай яъне именно ҳамиҷа шумо картатона пайваст мекунед. дальше духтаро ва сразу гуфта бигзарам бисёриётон мегӯянд ки программаи шумо ай программаи мо фарқ мекунад мисол инами хеле набоша агар шумо вайтона приложениятона обновить кунед ира ай дарони пиндодо вай карда мешава обновить карда мешава. так назад нигоҳ кунед. так мана иш духтаро купоноҳай мисол вақте ки бор харид мекунед магазин шумода вай купон пайваст мекунад именно боротонда иншалло ки навори оянда ман купонора чӣ хел меёвен ва чӣ хел истифода мебарем барои шумо маълумот медиҳем иншалло духтаро. барои ҳамин обязательно ҳамин наворома ҳамашда лайку комментарий монед агар ма беҳад миннатдор мешавам. так дальше мерем духтаро дар бораи ина иш так нигоҳ кунем вот ҳамиҷа медароем иҷа духтаро борое ки возврат кардагим ана ҳамиҷа дар дохили ҳамин мешаванд диден ма уже 1 2 3 4 5 чиза возврат кардагим
Так, назад мерим. Вақте ки чизора возврат мекунем, духтаро, вақте ки возврат кардем, байни 5 рӯзи кори пултона обратно картатонда мегзаронанд, вақте ки карта кати агар пайваст кардагӣ бошед. Так, назад бо мерим. Хоб, анаки болонгина мана ино чӣ маънӣ дорад, духтаро? Вот, ҳамаша якта ба якта ба қатор мефаҳмонамтон. Ин духтаро кашлокчае ки мисол боротона оплатит накардем, то оплатит карда нарафтен, мисол дар картатон пултон тамом шуд ва пултон нагзашт, товар инамиҷа мегзара, шуморо поида меиста то акция тамом шуданша, то вақти скидка тамом шуданша дар ҳамиҷа меиста. Мисол магазино 18 соат скидка доштагӣ бошанд, баъд 18 соат ай ҳамиҷа товартон гум мешава уже. Дальше. Хоб, мана ин духтаро, ин яъне совместная покупка да магазини Pinduoduo, асосан совместная покупка айда, мисол бисёриҳо харид мекунанд. Агар дар магазин мисол якта худтон ягон чиза харид кунем, бояд як каси дигар куш шава ва қатори шумо бора харид кунад. Ана ҳамон вақт шумо да ҳамин скидка боре ки шумо хариден ҳамон скидкаш кати мехарен шуда, то ки як каси дигар мисол совместные покупки с друзьями мекунанд, вақте ки ҳамон як одам қуш нашава, бори шуморо равона мекунад. Именно ҳамин одама поида меиста. Вақте ки дигим одамам харид кард, обратно боротон мада инашда соатчада мегзарад, духтаро. Вақте ки соатчада гузашт, уже боротона тах мекунанд, хулас вай мекунанд, трек номер пайваст мекунанд. Баъд вақте ки баъд вақте ки боротона возврат кардани бошенам, именно ами вақти даруни соатчада буда гишда возврат кунед, духтаро, осонтар мешаватона, потому что ай склад боротона возврат намекунед, мисол уҷа заморочкаош бисёрай. Так, қафо мерем. Так, ана вақте ки боротон кам аз ча гузашт, духтаро, заказ карден, мана ранги борои ма боротон кам аз ча гузаштагӣ боша, медароем кам аз ча. нигоҳ кунед, медароем кам аз ча ва вот, нигоҳ кунед, именно ҳамиҷара зер мекунем. ана зер ки кардем, нигоҳ кунед. Ой, нет. Так, болода мошинча меброя. Так, где она? Амбора зер мекунем ва нигоҳ кунед. Дар инаиҷа мошинча ҳай. Ана ҳам мошинчара зер мекунем. Вақте ки мошинчара зер кардем, дар иҷа мода трек номер пайдо мешавад. Диден, ҳар як товаре ки шумо бор харидорӣ мекунед, ҳамин хеле трек номер пайваст мекунад. шумо обязательно ҳамин трек номертона агар дар тариқи Россия бор заказ кунед, агар обязательно трек номера карготонда равон мекунед. Чӣ хел скопировать карданша, духтаро, нигоҳ кунед. Так, медароем из мана инҷа, духтаро, хитои нависондагиро зер мекунед, худаш копировать мешава. Мисол вот, диден хитои кати нависондаги мана скопирована, мана бо буровард забони руси катиан. WhatsApp мерен и отправить мекунем. Мисол инаиҷа ина бори мара диден, отслеживать мекунем. Мисол бортон рафта расид, рафта нарасид, инами ва юра товарора метонен ки нигоҳ кунед. Вақте ки склада рафта бираса, дар иҷа мега ки боротон уже рафта расидагӣ. Хоб, қафо мерем акабо назад. Худо шукр. Так, ана вақте ки ай мошинча уже ситорача гузашт, духтаро, иҷа ситорачада шумо дар бораи ҳамон боро отзиви худтона бимонед. Агар мисол вай магазин барои шумо купон метиҳад или скидка метиҳад, именно магазинода. Хоб, анаки бо дальше чӣ монд? баъд чӣ хел вай савдогар кати шумо пайваст мешавед ва дар бораи борош маълумот мегиред. Медароем ина либоси мусулмонида, духтаро. Так, нигоҳ кунед. Ана инҷа се нуқта истодаги. Ана ҳамора зер мекунед. Вақте ки се нуқтара зер мекунед, инаиҷа уже дар бораи ҳами либос шумо савол метиҳед. Именно ҳами продавец да савол ҷавоб мекунед. Мисол мегӯед ки живой суратша равон ки
ё ки скидка мекунӣ ё не? Ҳамин хел саволотро наметиҳем да? Так, бо дальше мерем. Ва дар бораи нарху наво кстати тахтаро биёен алака дар бораи нарху навоҳое ки дар интернет нишон метиҳанд.